салом алейкум бачаҳо, марҳамат. касе равған рехтанӣ боша метавонад муроҷиат кунад. мо дар хизматем. Адресумо бозори Автовокзал пишти терминал, номи бозор Сафариён. ина дирша гирд атрофша нишонтон метиҳам. марҳамат, биёед равған мерезем. мо дар хизматем. ина мо омадагиам. бояд равған резем шо. номеро 985 77 90 91 ватсап дорад. метавонем тамос дорем. ина мо ҳузур мекунем кишоданда. о бале бале. о равған рехтан дар кун равған мерезем. ҳа? хуб, ина нигоҳ кунем. равған мерезем ина. лаки. атафлени намегирам куше, атафлени хона дайкун.